ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. барномаи милитсия хабар медиҳад тафсилоти баъзе аз ҳодисаҳои ҷиноятӣ ва фаъолияти милитсияро дар ошкорсозӣ ва пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ манзури шумо менамояд. дар муносибатҳои ҷамъиятӣ боз амалу рафтори кӣ таваҷҷӯҳи милитсияро ҷалб намуд, имрӯз дар барнома тамошо кунед. куштори бераҳмона бо истифода аз табар дар ноҳияи Мастчоҳ. табари хуҷгир аз хона худам гирифта пешки тез кардам дар қабати кӯрки худам мондам. хариду фурӯши маҳсулоти тарфгарӣ, ҷавобгарӣ маъмурӣ ва ҷиноятӣ дорад. ҳамин худопӯшка омада қистакӯз харида мақсади фурӯхтан ки тиста равшан бурда будам. дар Хуҷанд 3 нафар ноболиғи пешсудшуда 7 дорухонаро тороҷ карданд. 400 сомон ҳамҷиги танга гифтагию глазной дору гифтагӣ. ҷиноят ва ҷазо, гузориш аз мурофиаи судӣ. таҳқиқи навори интернетӣ ронандаро ҷавобгар намуд. Полгазӣ баланд 2-3 маротиба мошинаро чарх занондам. реди кормандони милитсия дар интернет-кафеҳо. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти пурраи хабарҳо. махкумоти милитсияи шаҳри Хуҷанд 3 нафар ноболиғро дар силсила дуздиҳо гумонбар медонад. наврасони 15 ва 17 сола қаблан аз 2 то 4 маротиба суд шуда бошанд ҳам ин навбат ба дуздӣ аз дорухонаҳо иқдом карданд. тафтишоти пешакӣ 7 ҳолати дуздии маблағи пулӣ аз хазинаи дорухонаҳои ҳудуди шаҳри Хуҷанд ва 4 ҳамин гуна ҳолат дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ба онҳо нисбат медиҳад. дуздӣ аз дорухонаҳо бо усули шикастани қулфи дари даромад ё тиреза ҳолати ҷиноятиест ки милитсия ба 3 нафар ноболиғ, яке 15 сола ва дуи дигар 17 сола истиқоматкунандагони маҳаллаи 31-уми шаҳри Хуҷанд нисбат медиҳад. наврасони каҷрафтор пештар аз 2 то 4 маротиба барои дуздӣ суд шуда бошанд ҳам боз аз одати бад дил канда натавониста ин навбат ба дуздии маблағи пулӣ аз дорухонаҳо иқдом карданд. ин пеши дарби истодам владик даромад ту гашти пеши ҳамиҷи омад сони 400 сомон ҳамиҷиги. гумонбаршудаҳо нишондод медиҳанд ки дуздиҳо бо маслиҳати пешакӣ шабона содир шуданд. ҳар кадоме нақшу мақоми худро иҷро намуда манфиати пулӣ ба даст меорад. асосан дар дорухонаҳо хазина ва ҷойҳои пулнигаҳдорӣ таваҷҷӯҳи онҳоро ҷалб намуда пули нақд тасарруф шудааст. анҷа даёмдум инҷа менҷи анда пул ҳисоб буд пулакиша гирифтам буд владик бедодам. чанд пул буд? наедам танга қағаз буд. наврасони дар дуздиҳо гумонбар ҳамчун душвортарбия дар қайди милитсия меистанд. 2 навраси 17 сола 4 маротиба бо ҷурми дуздӣ суд шуда бошанд. шарики 15 солаи онҳо 2 маротиба доғи судӣ гирифтааст. тафтишоти пешакӣ 7 ҳолати дуздии маблағи пулӣ аз хазинаи дорухонаҳои ҳудуди шаҳри Хуҷанд ва 4 ҳамин гуна ҳолат дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ба онҳо нисбат медиҳад. ман даромадам, ҳайрон шудам, ҳама ҷо чапа росте кассаҳои бинам 200 сомон изофа танга нестааст. این اپتیک رفتیم این اپتیک همین آنها خودشون اما اپتیک سزا دادن که اینو همه خیلی آنها نشون زیگم خیلی فهمیدیم که توزیع شده است. بیان که همه جا تیتوپید ویسار آینک شدگی آینه درامدگی گلو ریختگی تانگا گفتگی глазной дору گفتگی و نه اینجا تیتوپید بود. дуздиҳо аввалҳои моҳи декабр содир шуданд. дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд хазинаи 4 дорухона дар кӯчаи Камоли Хуҷандӣ, яктогӣ дар суроғаҳои кӯчаи Гагарин, маҳаллаҳои 32 ва 33 ба яғмо бурда шудааст. камтарин зарар 400 сомонӣ ва аз ҳама бештар 1700 сомонӣ гуфта мешавад. шумораи дорухонаҳои зарардида ки айни ҳол 11 адад мебошад, ниҳоӣ нест. гурӯҳи фаври тафтишотии милитсияи шаҳри Хуҷанд дуздиҳои бо ҳамин шева содиршуда ва изи содиршавиашон ба услуби иттифоқи сегона ҳамонандро бо методҳои оператививу криминалистӣ мавриди тафтиш ва коркардҳои иловагии оперативӣ қарор додааст. милитсияи ноҳияи Мастчоҳ аз содиршавии ҷинояти одамкушӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти обурдони ноҳия хабар медиҳад. диловар Хуҷа Тураеви 23 сола сокини ҳамин ҷамоат дар пояи хусумати шахсӣ ҳамдаяи худ Амирбек Исломови 33 соларо бо истифода аз олоти табар
қасдан аз ҳаёт маҳрум намудааст. ҷасади марҳумро милитсия аз дохили чоҳ берун овард. ҷузъиёти ҷинояти бераҳмонаро дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. хеле дарднок аст вақте нафареро аз неъмати барқарорнашаванда ҳаёт маҳрум месозанд. сокини деҳаи обурдони ноҳияи Мастчоҳ Исломов Амирбек Ҳайдаровичи 33 сола аз ҷониби рафиқ ва ҳамдеҳаи худ Тураев Диловархоҷа Қозиевич соли таваллудаш 1997 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти обурдони ноҳияи Мастчоҳ бо истифода аз олоти табар ба ҳалокат расонида шуд. хабар медиҳад милитсияи ноҳияи Мастчоҳ. ҷинояти бераҳмона санаи 9 декабр тахминан соати 22 содир шуда вақте маълумот дар хусуси бедарак шудани ҷабрдида Исломов дастраси милитсия гашт, баъди 5 рӯзи ҳодиса дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ одамкушӣ ошкор ва гумонбари ҷинояти қасддона Диловархоҷа Тураев боздошт гардид. من اسلام وقتی در مسکو یک سال باز کار میکردیم در موجب بینام جمع مناقشه شد بعدا از تلفن من رسمای اویلم گرفته فوتوشوپ کرده من شانتاژ کردن گرفت حرف اسلوبی خودش موندن گرفت بعد در موجب بازم ما وای کرده معامله کردیم و تو تاجیکستان آمدم من بعدا به ماه سپتامبر آمد باز دوباره سر کرد همین کار رو که بازم همی شانتاژ کردن و من همی خیلی هر خیلی اسلوبی موند هر خیلی موند که من طاقت نکرده. ҷинояти махсусан вазнин дар заминаи хусумати шахсӣ содир шуда гумонбар шуда баъдан бо мақсади рӯйпӯш кардани кирдори ба ҷомеа хавфнок ҷасадро ба чоҳи об партофтааст. то рух додани ҷиноят Тураев барои содир намудани он тайёрӣ дида баъдан шаҳрванд Амирбек Исломовро барои гуфтугӯ даъват намудааст ки далели қасддона будани кирдори ӯст. вақте ки шумо ҷиноятро содир мекардед ягон нафар шуморо ҳамроҳӣ мекард? Не, танҳо худам будам бабо. барои содир намудани ҳамин ҷиноят шумо чӣ омодагӣ дидед? табари хоҷигир аз хона худам гирифта пешки тез кардам ва дар қабати корки худам мондам пешки баромда сари раҳба тайёр шуда. яъне ҳамин хусумати шахсӣ шуморо водор кард ки ҷинояти вазнин содир? дигар омилҳои ба содиршавии ҷиноят мусоидаткунанда дар рафти тафтишоти пешакӣ муайян хоҳад шуд. гумонбаршуда ба гуноҳи худ иқрор ҷасад дарёфт ва аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. хариду фурӯши маводҳои таркбарӣ ҳарчанд амали ғайриқонунӣ аст, баъзе афроди алоҳида ба хотири даромади пулӣ аз ин гуна тиҷорати сиёҳ манфиат меҷӯянд. кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд аз як нафар сокини 22-солаи ҷамоати деҳоти Пошкенти шаҳри Истаравшан 68550 адад маҳсулоти тарфгарӣ мусодира намуданд. муомилоти маҳсулоти тарфгарӣ ба истилоҳ пиротехника ҳарчанд тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон амали ғайриқонунӣ аст, аммо ҳамасола бо омади иди соли нав чунин қонуншиканиҳо ба қайд гирифта мешавад. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо ҳамин гуна кирдори зидди ҳуқуқӣ шаҳрванд Раҳимов Давлат Мирҷамолович соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Пошкенти шаҳри Истаравшанро боздошт намуданд ки қасди паҳну фурӯш ва ба маомилот баровардани 22050 адад маводи тарфгарии намуди Трения ва 46500 адад намуди Британикро дошт. дар маҷмӯъ аз гумонбаршуда 68550 адад маҳсулоти тарфгарӣ мусодира гардид. ҳамин хулопушка омада қистакӯз харида мақсади фурӯхтан гати Истаравшан бурда будам. кормандони милитсия қапидам. гуфта метавонед ки ба чӣ миқдори пулӣ харидорӣ кардед ва мақсад доштед ки ба чанд пул онҳоро фурӯшед? 4700 сомон харида будам. агар мефурӯхтед чанд пул мешуд? 6500 400 акумаяш то фурӯхтана маълум некун. маводҳои тарфгарии садодиҳандаи мусодирашуда барои истифодабарӣ аз рӯи таъиноташон дар ҳолати коршоямӣ қарор доранд. барои муомилоти ғайриқонунӣ бо маводи тарфгарӣ нисбати Давлат Раҳимов бо моддаи 199 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ёдрас мешавем ки бо назардошти хавфнокӣ ва оқибатҳои нохуш чун оташангезӣ ва ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштан дар Тоҷикистон муомилоти маводи тарфгарӣ манъ карда шуда ҳама гуна кирдори алоқаманд ба маводи тарфгарӣ амали ғайриқонунӣ буда ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ дар пай дорад.
мақомоти корҳои дохилӣ аз шаҳрвандон талаб ва хоҳиш менамояд, ки ба хотири ба даст овардани манфиати пулӣ меъёрҳои манъкунандаи қонунро сарфи назар накунанд. идомаи барнома. Рейди кормандони шӯъбачаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд маълум намуд, ки ҳанӯз ҳам ҳолатҳои дур аз мактабу хона дар интернет-кафеҳо ва марказҳои бозии компютерӣ ба ҳар гуна корҳои беҳудаву зараровар машғул гардидани ноболиғону ҷавонон ҷой дорад. Наврасон ва ҳам ҷавонони донишҷӯ ҳадафи корбарии милитсия қарор гирифт. санҷиш дар марказҳои бозии компютерӣ ва бозиҳои букмекерӣ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд нишон дод, ки ҳуқуқвайронкуниҳо аз ҷониби афроди алоҳида ҷой дорад. Кормандони шӯъбачаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бо мақсади пешгирӣ аз ҳолатҳои ба камолоти маънавии наврасону ҷавонон халал воридкунанда, аз ҷумла шабгардӣ, машғул шудани ноболиғон ба бозиҳои компютерӣ хусусияти зӯроварӣ дошта ва санҷиши нуқтаҳои соҳибкорие, ки ҷамъшавии наврасону ҷавонон ҷой дорад, дар самти риояи тавсияи табибон дар давраи паҳншавии пандемияи COVID-19 рейдҳои шабона ва рӯзона гузарониданд. Дар ҳама нуқтаҳои ташрифотие, ки гурӯҳи корӣ санҷиш гузаронид, ҳарчанд хавфу хатари бемории сироятии COVID-19 ба пуррагӣ ба охир нарасида бошад ҳам, фосилаи иҷтимоӣ умуман риоя нагардида, дилхоҳ мизоҷ бе санҷидани ҳарорат ворид мегардид. Натиҷаи рейдҳои шабона ва рӯзона нишон дод, ки меъёрҳои манъкунандаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро на ҳама волидайн риоя мекунанд. Масалан, шабона баъди соати муқаррарнамудаи қонун 4 нафар ноболиғ, 3 нафар хонандаи гимназияи рақами 4 ва 1 нафар хонандаи гимназияи рақами 13 шаҳри Хуҷанд аз дохили маркази пешбурди бозиҳои компютерӣ берун оварда шуданд. ё ин ки рӯзона 7 нафар хонандаи гимназияи рақами 4 машғули бозиҳои хусусияти зӯроварӣ дошта муайян шуд, ки бо лавозимоти дарсӣ онҷо қарор доштанд. Дар баробари суҳбатҳои инфиродӣ, милитсия аз таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ кор гирифта, дар асоси моддаи 90 Кодекси ҳуқуқ вайронкунӣ маъмурӣ маводҳои маъмурӣ тартиб дод. ҳолати ташвишовари дигар, ки дар доираи чорабинӣ мақсаднок ба қайд гирифта шуд, боздошти як нафар ҷавони 18-сола дар нуқтаи бозиҳои бурдноки букмекерӣ мебошад, ки қонунгузор баъди расидан ба синни 20-солагӣ иҷозат медиҳад. ҳамчунин ҷойи таҳсилу касбомӯзӣ, дилхушии ҷавонони донишҷӯ дар марказҳои бозии компютерӣ милитсияро бетараф нагузошт. Донишҷӯёни майл ба бозиҳои хусусияти зӯроварӣ дошта 13 нафар аз Донишгоҳи давлатии Хуҷанд, факултетҳои молия, физика, технология, 1 нафар аз факултети молия ва ба ҳисобгирӣ бухгалтерии донишкадаи иқтисод ва савдои Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон, 3 нафар муҳассилини литсеи касбии техникии рақами 31 шаҳри Хуҷанд ва 7 нафар аз коллеҷи тиббии шаҳри Гулистон мавриди корбарии милитсия қарор гирифтанд. маълумоти мазкур баҳри пешгирӣ аз таъсири манфӣ ба сифати таълиму тарбия ба муассисаҳои таълимӣ пешниҳод гардид. ҷиҳати пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар байни ноболиғону ҷавонон, ҳамин гуна чорабиниҳо дар дигар самтҳои ба таълиму тарбия ва ҳаёту фаъолияти наврасону ҷавонон алоқаманд гузаронида хоҳад шуд. чун тарозии адолат дар дасти мақомоти судӣ аст, дар ин бахши барнома ҷараёни мурофиаи судиро нишон дода аз оқибати ҷинояткорӣ ба шумо маълумот медиҳем. гурӯҳи эҷодии барномаи милитсия хабар медиҳад, ҳафтаи гузашта дар 2 мурофиаи судӣ дар суди шаҳри Хуҷанд баргузор гардида иштирок намуд. яке аз судшавандаҳо барои содир намудани ҷинояти дуздӣ ва судшавандаи дигар барои саркашӣ намудан дар таъминоти моддии фарзанд ҷазои ҳабсӣ гирифтанд. дар суди шаҳри Хуҷанд кирдори ба ҷомеа хавфноки айбдоршаванда Турсунов Ҳаким Раҳимович соли таваллудаш 1979 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷандро баррасӣ намуданд. суд тибқи талаботи моддаи 244 Кодекси ҷиноятӣ дар содир намудани ҷинояти дуздӣ Ҳаким Турсуновро гунаҳгор донист. судшаванда Ҳаким Турсунов, ки қаблан моҳи октябри соли 2020 бо ҳукми суди шаҳри Хуҷанд доғи судӣ гирифтааст, боз даст доштани ӯ дар дуздӣ аз ҷониби милитсия ошкор мешавад. санаи 12 сентябр тахминан соати 18:40 дар ҳудуди бозори Панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд дар ҳолати мастӣ қарор дошта, бо мақсади дуздии ғайриқонунӣ вориди дукони гӯштфурӯшӣ шуда, гӯшт ва маҳсулоти гӯштии қазиро тасарруф менамояд. зарари расонидашуда 750 сомониро ташкил медиҳад. зимни мурофиаи судӣ, судшаванда худашро дар содир намудани ҷиноят гунаҳгор ҳисобида изҳори пушаймонӣ намуд. ҳарчанд судшаванда Турсунов ба гуноҳи худ пурра иқрор бошад ҳам, гуноҳи ӯ дар содир намудани ҷинояти мазкур бо далелҳои дар парвандаи ҷиноятӣ ҷой дошта ва дар суд муайян гардида исботи пурраи худро ёфт.
ҷазои ниҳоии нисбати Турсунов ҳакими раҳимович маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 2 сол 1 моҳ бо адои ҷазо дар калони ислоҳии дору низомаш умумӣ таъин карда шавад. ҷазои аз озодӣ маҳрум гаштан нишонаи тасдиқи гуноҳ аст, зеро сазовори ҷазо танҳо он нафаре мегардад ки дар амалу рафтори ӯ аломатҳои таркиби ҷиноят ҷой дорад. таъминоти фарзандони ноболиғ ва ғайри қобили меҳнат аз уҳдадориҳоест ки саркашӣ намуданд боиси ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб гардидани шахс мешавад. дар суди шаҳри Хуҷанд ба ҳамин гуна кирдори шаҳрванд Абдураупов Абдуғаффор Абдурасулович соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ки нисбаташ дар асоси моддаи 177 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида буд, баҳои ҳуқуқӣ доданд. Судшаванда тибқи ҳалномаи суди шаҳри Хуҷанд аз моҳи октябри соли 2019 уҳдадор гардида буд ки ба фоидаи собиқ ҳамсараш барои таъминоти 2 фарзанди ноболиғаш то ба синни балоғат расидан ҳар моҳ ба таври устувор дар маҷмӯъ ба андозаи 400 сомонӣ пардохт намояд. вале судшаванда Абдуғаффор Абдураупов уҳдадориро сарфи назар карда аз пардохти қисми маблағи таъминот ва нигоҳубини фарзандонаш саркашӣ намудааст. дар натиҷа дар назди собиқ ҳамсараш барои 6 моҳу 23 рӯз маблағи алимент ба миқдори 2706 сомонӣ қарздор мешавад. даъвои пешовардаи ҳамсар барои рӯёндани алимент Абдуғаффор Абдурауповро ҷавобгар намуд. Абдурауфов Абдуғаффор Абдурасулович дар содир кардани ҷиноят бо модда 170 кодекс ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда ба ӯ бо ин модда ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 8 моҳ бо адои ҷазо дар калонияи ислоҳии дорои низоми умумӣ таъин карда шавад. дар қатъи никоҳ ҳамсарон озоду соҳибихтиёр бошанд ҳам иштироки ҷонибҳо дар камолоти моддиву маънавии фарзандон ҳатмист. ҳарчанд судя нисбати судшаванда ҷазои ҳабсӣ таъин карда бошад ҳам моҳияти ҷазоро ба иштирокчиёни мурофиа фаҳмонида таъкид дошт ки мувофиқи қонун дар сурати барқарор кардани зарари моддии расонидашуда мумкин аст ҷазо ба ҷазои ғайриҳабсӣ тағйир дода шавад. таҳқиқи навори интернетӣ аз ҷониби бозрасии давлатии автомобилӣ ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи ВАЗ 2106 истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Мубин Мамаҷоновро ҳамчун ҳуқуқвайронкунанда ҷавобгар намуд. ронанда дар бевақтии шаб воситаи нақлиётро дар ҷои ист бо суръати баланд давр занонида худнамоӣ кардааст ва бо ин кирдор оромии сокинонро халалдор намудааст. хабар метиҳад бозрасии давлатии автомобилӣ. паҳн гаштани наворҳои халалдоркунандаи тартибот дар шабакаҳои интернетӣ ва шарҳу эроди истифодабарандагони сомонаҳои иҷтимоӣ сабаб шуд ки нисбати ронандаи сабукрави тамғаи ВАЗ 2106 аломати қайди давлатиаш TG 8050NN02 Мамаҷонов Мубин Мамаҷонович соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров милитсия барои риоя накардани қоидаҳои ҳифзи минтақаҳо ва роҳҳои автомобилгард таъсиррасонии ҳуқуқӣ дар асоси моддаи 291 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ татбиқ намояд. Бо воситаи нақлиёти худам аз 2106 850 NN02 дар қасри фарҳанги Ҳайдар Усмон дар пешаш бо гази баланд 2-3 маротиба мошинаро чарх занондам. Идои ислам Исломиддин сиёмка ба навор гирифт. Падар, модар ё ягон хештабори наздики шумо хабар дорад? Не, ҳеҷ кас не. Ма ягбор кардам, дигар қатаридор кардем, шумо дигар намекунам. Охи, ҳамин ҳаёт якумаш ҳаёти худтон аст. ҳаёти шаҳрвандо ба халал расонсоди, оромӣ ва халал расонсоди. ҳуқуқвайронкунанда Мубин Мамаҷонов дар бевақтии шаб дар рӯ ба рӯи қасри фарҳанги ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров намоишкорона воситаи нақлиётро дар ҷои ист бо суръати баланд давр занонида худнамоӣ кардааст. баъди роҳ ёфтани навор ба сомонаҳои иҷтимоӣ масъулини шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд шахсияти ронандаи беинтизомро муайян намуданд. чунин рафтори ронандаи ҷавон Мубин Мамаҷонов аз он хотир нигаронкунанда аст ки дар баробари халалдор намудани тартиботи ҷамъиятӣ ва вайрон кардани роҳи нақлиётгард ҳодисаи нохуши нақлиётиро дар пай дошта метавонад. ба маълумоти иштирокчиёни ҳаракати роҳ бахусус ронандагон мерасонем ки воситаи нақлиёт ва кӯчаю роҳҳои нақлиётгард ашё ё ҷои дилхушию худнамоӣ нест. шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд ба ҳамаи ронандагон риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракати роҳ ва боинтизомиро тавсия медиҳад.
бо мақсади таъмини дастуру супоришҳои асосгузори сулҳуваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати сабзу хуррамгардонии муҳити зист ва саҳм гузоштан дар ободии диёр роҳбарият ва ҳайати шахсии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ шанбегии умумӣ гузаронида ба ниҳолшинонӣ иқдом карданд. ниҳолҳои ҳамеша сабз, дарахту буттаҳои сояафкану ороишӣ бо мақсади сабзу хуррамгардонӣ дар ҳудуди қитъаву роҳравҳои бинои маъмурии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ва бинои навбунёди шуъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бо риояи қоидаҳои агротехникӣ шинонида шуданд. мақсад аз гузарондани чорабинии мазкур кабуди зоркунӣ ва ободгардонии як гӯшаи кишвар мебошад. дар ҳашари дастаҷамона роҳбарияти мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд иштирок намуда иқдоми созандаи масъулини бозрасии давлатии автомобилиро ҷонибдорӣ намуданд. қайд кардан ба маврид аст ки сабзу хуррам ва ободгардонии кӯчаю хиёбонҳо дар беҳтар намудани фазои экологӣ мусоидат намуда дар навбати худ ба зебогии муҳити атроф ҳусн ва таровату зебоӣ мебахшад. дар доираи иқдоми ниҳолшинонӣ бо ташаббуси кормандони бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд зиёда аз 260 ниҳолу дарахтони сояафкан ва гулу буттаҳои ороишӣ дар заминҳо ва шафати роҳи нақлиётгарди бинои маъмурии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва зершуъбаи он дар шаҳри Хуҷанд шинонида шуд. иқдоми созанда дар партави сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти давлат анҷом дода шудааст. парвариш ва сарсабзии ниҳолҳои шинонидашуда дар оянда метавонад мавзеи мазкурро ба макони ободу зебо табдил диҳад. дар бахши навбатии барнома акси он нафаронеро ҷой медиҳем ки бо сабабҳои номаълум бедарак шуданд ва дар баробари пайвандон милитсия онҳоро ҷустуҷӯ дорад. шаҳрванд Ахмедова Сабрина Ҳасановна соли таваллудаш 2001 сокини маҳаллаи Ҷаҳонзеби шаҳри Конибодом санаи 28 ноябр аз хона баромада ба самти номаълум рафта то ҳанӯз бедарак аст. ба маълумоти наздикон бедарак шуда ҳангоми аз хона рафтан дар ҳолати афсурдагӣ ва хотирпарешонӣ қарор доштааст. агар оиди макони буду боши бедарак шуда маълумот дошта бошед метавонед ба телефони боварии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд 62222 занг занед ё ба мақомоти милитсияи маҳаллии истиқомат хабар диҳед. риояи қонун вазифаи ҳар як шаҳрванди кишвар аст. нашри имрӯзаи барномаи милитсия хабар медиҳад хотима ёфт. бароятон тансиҳатӣ, саодати рӯзгор ва зиндагии осоиштаро таманно дорем. бигзор ҳамеша росткору ростқавл бошем. бо милитсия ҳамкорӣ намоед. то дидори навбатӣ хайр.